илтимос шаҳрвандои Тоҷикистон хуни тоҷикӣ дошта бошен, ҳамин миллата фиреб накунен. Чӣ хеле ки ҳаст, ҳамун хел бифаҳмонен ҳамин мардума мераванд. Боварӣ мекунанд дастгиритон мекунанд, фақат фиребшон накунед. Билет 12,000, ҳамин акад 10,000 сухан кард, мо ягон сухан таҳкас кардем. Не, ҳама сад Фарҳод. Акай Фарҳод, ай мошинет розӣ? 100%. Яке меомадӣ ӯ мошин дига мешид. Дига мешид? Сафар зиқ ки як бачаи ёш, як одами калона, яъне фиреб кард барои як луқману. Бардораи азиз, ман открита ҳама вақт дар видео гап мезанам, хо автобус боша, хо мошини сабукрав, ба ҳадди имкон кӯшиш мекунам ки шуморо дастгирӣ кунам. Манам бесум корам барои ризқу рӯзим, барои зиндагим, но фақат розӣ бошанд ин бародаро. Вақте ки то ки розӣ бошанд, манам ҳамун як суме ки ай ҳамино манам метиҳанд, то ки як ҳалол қати бихӯрам, дар зиндагим расход кунам. Ин бародаро боварӣ дорам ки розиянд. 10,000 ҳамин мошини Comfort Plus дар розия кардам. 100%. Чанд суме ки бихӯрам розӣ. Зинда бошӣ, сарбаланд бошӣ. Барои документҳо гап задам. 5,000 зиёдтӣ барои раҳ. Барои раҳ ягон сум ҷамъ накардем. Фақат дар кисаи хитона. Хебуд барои багажо ягон сум спурдӣ? Не. Наспурд. Худованд соҳ саломат бара ба пеши зан фарзанда бирасонад. Роҳи сафед. Салому алайкум, хушомада ба канали Ройгон Авиа. Бардораи азиз, чӣ хеле дидестем мошинои Тоҷикистон, котелники душанбе прямой рейс мешавад. Ин мошино бардораи азиз, ин старексера ки мебинен, нархи чипташ 10,000 рубл. Чӣ хеле ки гуфтагим дар видео пештара 10,000 харидорӣ кардаган, иш 12,000. Нафарое ки мошинои Comfort Plus қати мехоҳен сафар кунен, нархош фарқият дорад. Эконом мешава, Comfort мешава, Comfort Plus мешава. Баъд багажотон бардораи азиз, айни ҳол мо хитон ба чашми хитон шоҳид мешавем ки бениҳоят зиёд одам омадагианд ва багажо ҳама вақт дар видео гап мезанем ки як багаж то 20 килоро бигирем. Но ки ҳар як касе ки омадагиаи имрӯз 2-3 багажӣ доранд. Ҳаракат кардем, кӯшиш кардем ки шофиро яъне барои багаж сум нагиранд. Агар сумам ки гирифтан аз суми хидмо меспорем ки нафарое ки боварӣ карда моро омаданд, яъне багажашон аксаи хидмо меспорем то ки бираванд, нагардонаншон. Ва нашоти документҳо гап мезанем бардораи азиз. Документотон вақте ки агар работа хат кашидаги бошед мигратсион кода як моҳ гузашта бошад, шумо бояд патент дошта бошед. Барое ки рада проверко вазбин рафтеста автобусеро ки роҳӣ кардем дар Казан дар даруни адел маҳкама 2 сутка шид барои бедокумент бидан. Нафарое ки мехоҳем фиреб кунен, регистратсияи фаршӣ мекунен, ҳамаш мебирояд. Фиреб накунен, барои хитона мушкил мешава раҳда. Баъд мошинои сабукравда документотон бояд 100% бошад. Частни задагӣ бошен, агар хат кашидаги бошен, регистратсия бояд дошта бошен, работа а як моҳ гузашта бошад, бояд патент дошта бошен. Айни ҳолоз пассажироро мебинем, ҳамун нафарое ки чанд сумӣ харидорӣ кардагианд, чиптаҳошона чӣ хеле ки дар видео шумо тамошо мекунед, ҳамун нархеро ки мегем, ҳамун нарх мебием мешинед. Ягон кас суми зиёдтӣ намегирад, барои документ рада сум ҷамъ намекунанд ва хитон шоҳид мешавем ки бародаро чӣ хеле ки омадагианд, ҳамун нафарое ки ай канали Ройгон Авиа харидорӣ карда омадагианд, чӣ хеле багажо овардагианд. Илтимос, вақте харидорӣ мекунед, багажотонро нигоҳ кунед. Ҳамин чизе ки ҳаминҷа харидорӣ мекунед дар Тоҷикистон ҳаст. Ай бардаро меред, ай ҳамунҷа ба нархи дастрас метавонед харидорӣ кунед. Мепурсем, шоҳиди он мешавем ки ҳамин мардум дар ҳақиқат 10,000 харидагианд ё ки ягон суми зиёдтӣ додагианд. Дар видео чӣ хеле ки мегем ҳамун хел ҳаст ё не. Рафтем. ин бародарое ки харидорӣ билет дар канали Ройгон Авиа кардагианд. Билета чанд сум хариди апа? 10,000. Баланд гап зад. 10,000. ин билета 10,000 харидагианд. Чӣ хеле ки занг зад бародарҷон? 10,000. Документотон чӣ хеле? 100%. Вақте занг заде барои документотон фаҳмондумтон? Ҳамаша гуфтумтон? Барои багажотон ягон сум гирифтанд? Не. Ягон сум нагирифтанд? 100%. Но ба сарзоне ки багажотон зиёд ай, ҳаракат мекунем, гап мезанам ки шуто барои багажотон суми зиёдтӣ наспорен. Барои документотонам шутоби раҳ да ёрдамтон кунам, то документотон хуб ай. ин акай ман уже чандин сол шид ҳам ба автобус ҳам ба мошинои сабукрав медона азоб машаққати раҳа. Бародарҷон кани ку гап зад, дар ҳақиқат канали Ройгон Авиа чӣ хел буд? Нарх ҳамун 10,000 ё ки ягон сум зиёдтӣ та гирифтед? Не, ягон сум. Гуфти мошини Comfort мегзаронумад, автобус гуфта будӣ? ҳам хел буд? ин бародари мо документ надорад. Не. Барои документҳо гуфтем ки аз 3 то 5,000 бигирен, шофир то ҳадди имкон дастгирӣ мекунад. Барои багажо ягон суми зиёдтӣ додем? Не.
ягон шумо розие на мошин Sağ ol. ҷотон соза комфорта ягон камбуди ай тараф мо шидага ҳама садан рӯи сафед шумода худованд нигоҳбонтун бошад. Ира бародарои азиз ба чашми хитон ин мошини яъне эконом 10,000 айни ҳол ҳам мошини комфорт ҳозир мебинем. Нафарое ки мошинои комфорт яъне билет харидорӣ кардаган биё бародарон. Ин бародари мо мошини комфорт. Салом алейкум. Барои багажош переживат дора ки 7,500 пулом гуфтан. Мо аксар хидмон ҳамун сума метем ки бародар бе ташвиш бирава бираса. Барои багажо ягон суми зиёдӣ намегирем. Барои ки 2-3 багаж сабук пай вазниш, но 2-3 багаж овардаган ва як багаж шава фақат ай 20 то 25 кило илтимос бародарои азиз. Вақте мошинои сабукрав да мошини сабукрав магарам багажотуна роӣ кинем хитон бестӣ. Ай мошинет розӣ? Kabul arzu. Салонош ҳамаш махкул аст. Чанд сум билета харидорӣ кардӣ? 10,000. 10,000. Мошини комфорт плюс 12,000 буд. И бародар ай сабабе ки омаду ани махкулш нашид ами мошини эконом ба ҳамун 10,000 гузарондемиш да комфорт плюс. Розӣ? Ай мо ягон камбудӣ ҳаста. Канали ройгонаи вада чӣ гуфтани? Zinda ve selamat olsun. Faqat саломатӣ бошад. Peşravi muvaffaqiyat. ва ай шумо тамошобинои азиз дуогӯ бошем ки бираван ҳамин мардум соҳ саломат ба пеши падару модарошон зану фарзандошон бирасанд ба вақти худ. боз мепурсем бо дигарора саломат бош бардар рӯи сафед. иҷада ҳастанд бачаҳое ки ай дигар нафарҳо харидорӣ мекунанд меоянд мушкилош ина бародарҷоно салонош. И бародарора дидем салон мошини. Салом алейкум. Номи худи чия бардар? Ali Muhammed. Чанд сум хариди билета? Ya. 10,000. бача билет ҳама комфорт плюс 10,000 харидаена. Розӣ ай мошина? Saat fuy. Махкулай. Саат Ягон фоиз. суми зиёдӣ додӣ барои багаж? Не. Saat Ҳамаш fuy. фоиз, а? Инҷа бародарҳо ҳастанд ки багажошон зиёда. Бародарои азиз ин багажҳоеро ки дидем зиёдӣ яъне айни ҳол ҳозир кӯшиш кардастем ки ҷобаҷошон кунем ҷошон кунем ва ҳамин мардум сафар кунанд ба Тоҷикистон. ай бародари мо буда ки ҷои пеш да гирифтага бачаҳое ки бениҳоят зиёд занг мезанед ҷои пеш мегӯед ай шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин нашава. Барое ки мо тағобозӣ намекунем. Яка занг мезана бачаи амакима да пеш бишунон, иш занг мезана бачаи холама да пеш бишунон. ба ҳамин хотир бародаро кӯшиш мекунем ки мебиёем гиҷое ки ҳаст ҳамунҷода мешинем. пешаки занг бизанед ҷоҳотона бронировать кунед. Соҳ саломат иншаллоҳ мебиёем. Ман ҳаминҷа бошум. Мана ки дидем соҳ саломат иншаллоҳ равонтон мекунем мерасем. То дидори оянда худо нигаҳбони шумо.